Assalomu alaykum do'ston va muxlisoi shabakai Molbozor. Marhamat do'ston aziz. Mana imroz dar boz yak navor az nohiyaи Bobojon G'afur jamoati Unji. Do'ston aziz, hamagi dar navor mo yaksal buqachaи beocha qaror dorad. Mashallah in buqachaи benton do'ston va tamomi san'atash kedi. Mashallah ina tomosha kunton. 2 haftine buqacha do'ston toza chorna piyosteri kimki lozim boshan mana uspet kunam moли ҷӯшҳо дошта бошам ба нияти ҳамроҳ кардан беҳтарин буқача дӯстон 2 ҳафтина тануҷон айсоқ ягон камбудиаш нест аст. касоне ки мехоҳам мана марҳамат хоҳам омада аз назди очаш дида гиранам мешад. очам яке аз молҳои гигантарин дӯстон. машалло ина тамошо кунед буқача сойкош ва тамоман гап нест қадду баст омад кардагӣ. набинитон 2 ҳафтина буқача дӯстон фало сер шудаги буқа боз касоне ки моли сершив дошта бошанд агар гиран ҳамроҳ кунанд дар оянда беҳтарин буқа мешавад. қаду басту стойки тамошо кунитон дӯстон ягон камбудиаш нест аст. метавонитон дӯстон бо дили пул харидоре ки молатон ба ҳамроҳ кунитон дар оянда беҳтарин буқа мешавад. ҳамаги 2 ҳафтина тоза чорна пиёсеви дӯстон бо саволу ҷавобаш кеди. ин дарозишам бентон дарозивиам бениҳоят дароз дӯстон. ҳама ҷиҳата омад кедаги ягон камбудиаш нест аст. машаллоҳ беҳтарин дасту поошам ғавз дӯстон буқаи ояндадор. тамошо кунитон беҳтарин сарабинтон тамоман гап нест дӯстон азиз. фақат успет кунитон нагӯйтон ки успет накардам. ин хеле буқачаҳои оригинали зотӣ дӯстон ҳар рӯз дар ютуб канал нест. гоҳ метавонитон омадам аз канали Молбозори Аздамполвон пайдо кунитон беҳтарин буқачаи соҳиби шавитон. масъалаи нархномааш бошад дӯстон тариқи телефон харидори аниқ занг занад ҳамсӯҳбат шуда арзон ка метиҳанд. масъалаи доставкаш ягон майда проблема не. тамоми шаҳру ноҳиява бе ягон камбуди доставка бурда мерасонад. як донаги лайка фаромӯш накунитон беҳтарин буқаи соҳиби шавитон дӯстон.